ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардаем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат доставка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Дувалишвили гуфт ки дӯсти ӯ Алҷамин Стерлинг дар ҳайрат буд, ки Мераб муҳориба зидди Умар Нурмагомедовро дар муддати кӯтоҳ қабул кард. Стерлинг каме дар ҳайрат буд ки чаро ман ин қадар зуд муҳорибаро қабул кардам, чунки хуб омода шудан дар кор, лагери тамринӣ гузаронидан дар кор. Крис Вайдман низ каме дар ҳайрат буд ки ман ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул кардам, чунки чемпионҳо бояд ки қарорҳои боақлона бароранд. Чемпион шудан як гап, ҳимоя кардани камарбанд бошад тамоман дигар гап. Ин корро бояд бериск ва дигар чунин корҳо кунӣ. Лекин ба худи ман ин визовро қабул кардан писанд аст. Ба одамо ва UFC чиз мехостагиашонро додан мехоҳам. Ҳамчунин ман аз ноэҳтиромии Умар хаста шудам, гуфтааст Дувалишвили. Хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Мераб Дувалишвили ва Умар Нурмагомедов аллакай рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 баргузор мегардад ва муҳорибаи унвонӣ шуда дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Мураббии Билол Муҳаммад Луис Тейлор гуфт ки ҳадафҳои нави шогирдаш чӣ гуна аст. Билол ба тамоми ҷаҳон нишон додан мехоҳад ки ӯ яке аз бузургтарин ҷанговарони вазни нимёна дар ҳама замон аст. Якум ҳадафи ӯ чемпиони вазни нимёна UFC шудан буд ва ӯ ин корро кард. Акнун ҳадафи навбатии ӯ Камару Усман ва Мет Хьюзро гузаштан аст ва шояд ки дар як қатор бо Ҷорҷ Сен-Пьер будан аст. Шояд ки ин кор ба хетерҳо писанд намеояд, аммо ин ҳадафи ӯст. Вақте ки шумо ҷанговаред, пас ба шумо ҳадаф дар кор аст, ба шумо мотиватсия дар кор аст, ба шумо чизе дар кор аст ки шуморо ҷанговар, чемпиони бузург карда метавонад. Ба шумо ҳадаф дар кор аст ва ин ҳадафи навбатии дастаи мост, гуфтааст мураббӣ. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки айни замон Билол Муҳаммад муҳорибаи таъиншуда надорад, лекин бо эҳтимоли калон рақиби навбатии ӯ Шавқат Раҳмонов мешавад. Менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз боварӣ дорад ки муштариаш Ислам Махачев чемпиони вазни ним вазнин Алекс Перейраро шикаст дода метавонад. Бояд суханҳои ӯро гӯш мекунем. Арман ваҳшии ҳақиқӣ аст. Ӯ ҷангвари хеле сахт аст ва ман фикр мекунам ки ӯ ягон вақт чемпион мешавад. Лекин ҳозир не. Ҳозир вақти ӯ нест. Ӯ ҳоло ҷавон аст. Ман фикр мекунам ки ягон ҷангвар сар карда аз вазни сабук то вазни миёна Ислам Махачевро шикаст дода наметавонад. Ин гуна ҷангвар вуҷуд надорад. Дар вазни сабук, ним миёна ва миёна Ислам ҳама ҷангварро шикаст дода метавонад. Ман боварӣ дорам ки Ислам Алекс Перейраро дар вазни ним вазнин шикаст дода метавонад. ӯ Перейраро ба замин меафтонад ва маҷбур мекунад ки таслим шавад. Кадом одамеро ки зидди Перейра монад, ӯ ҳамаашро ба нокаут равон мекунад. Лекин Ислам Махачев ҷангвари сахт аст. Агар ки малакаҳоро муқоиса кунем, пас Ислам аз ҳама ҷангвари ҳаматарафа ва инкишофёфта аст, гуфтааст Али Абдулазиз. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки Ислам Махачев муҳорибаи навбатии худро аллакай рӯзи 19 январ дар турнири UFC 311 зидди Арманд Сарукян мегузаронад ва ин чорум ҳимояи камарбанд барои Махачев мешавад. Ва агар ки Ислам ғолиб шавад, пас аввалин ҷангвари вазни сабуки UFC мешавад, ки камарбанди чемпиониро 4 маротиба ҳимоя карда тавонист. Ҳоло ягон ҷангвари вазни сабук камарбанди чемпиониро 4 маротиба ҳимоя кардагӣ нест. худи шумо дӯстон бо ин суханҳои менеҷери Махачев розӣ ҳастед ё не? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид. Хонободу сарбаланд бошед.